салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологи клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи 14 секрете суҳбат кунем ки тамоми мардон бояд онро бидонанд. Хуб, баъзе онҳоро шояд баъзе шумо медонед, вале мутаассифона на ҳама аз он чиз бохабар ҳастанд. Хуб, навори ҷолиб аст, ҳатман ба он лайк гузоред, фикри худро дар комментария нависед ва ҳатман наворро ба ёру дӯстони худ равон кунед. Агар ба шабакаи ман обуна набошед, ҳатман подписатсия кунед. Обуна шавед, наворҳои хуб насиб бошад дар пеш ҳастанд. хуб дӯстони азиз, якум секрете ки мехоҳам барои шумо фаҳмонам, ин мехоҳам онро бо як нақл шурӯъ кунам. Як бемор ба назди ман омода буд ва ҳамроҳи падараш. Вақте аз бемор пурсидам ки шумо тестамонкунӣ доред, гуфт бале 30-40 сония алоқаи ҷинсиам давом мекунад то 1 дақиқа. Пас гуфтам ин хуб нест, мо онро беҳтар кунем, вале падараш духтур буд, гуфт ки не, ҳеҷ гап надорад, аз ҳама мехел аст. мехоҳам аз ҳами шумо расонам дӯстони азиз ки тестамонкунӣ на дар ҳама мардон дида мешаванд. танҳо 40% аҳолии дунё аз ин чиз азият мекашанд, бале бениҳоят зиёд вомехӯрад, вале на ҳама. 60% мардон худро метавонанд қапида контрол карда, 40% мардон наметавонанд. дӯстони азиз, агар шумо низ тестамонкунӣ доред ё ин ки заифи мардона доред, метавонед дар вебинари мо дар телеграм иштирок кунед. вебинар танҳо 5 рӯзи дигар мегузарад, яъне то рӯзи 24 ноябр, ва дар вебинар ман роҳҳои дарозкунии вақти алоқаи ҷинсиро мефаҳмонам ва инчунин мефаҳмонам ки чӣ кор кунем ки алоқаи ҷинсӣ 2-3 маротиба шавад. хуб дӯстони азиз, ҳар нафаре ки ин гуна мушкилиро дорад метавонад ба клиникаи Евромед биёяд. агар ки имконият надоред, метавонед дар вебинари мо иштирок кунед ва алоқаи ҷинсии худро якчанд маротиба беҳтару хубтар кунед. барои иштирок кардан дар вебинар ҳатман ба телеграме ки дар рӯи экран мебинед нависед, худро номнавис кунед. ин рақамҳои менеҷерҳои клиникаи Евромед ҳастанд ва ман шуморо дар вебинар интизор ҳастам. то дидан. аввал бояд мо ҳатман кӯшиш кунем ки алоқаи ҷинсӣ бедору дароз шавад. ин бениҳоят муҳим аст. агар ки бениҳоят тез ба тамом мекунед, пас метавонед аз ҳамин дорӯе ки ман гуфтам истеъмол кунед. биёед ман барои шумо 15 роҳи бедору дароз кардани вақти алоқаи ҷинсиро мефаҳмонам. ҳатто метавонад то 20 дақиқа давом кунад. дӯстон, ин дору метавонад танҳо то 7 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунад. бошад дӯстони азиз, вақте ки шумо яктои онро истеъмол кунед, агар метавонад то 30-40 дақиқа дароз кунад. Салому алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Хуб ин варда. Дар бораи вебинар ҳамира гуфтаниям ки 10 сол зиёд шид зандорум, лекин 1 дақиқа зиёд намегзашт ҳамхоҳбагии ман. баъд ҳамин маслиҳатҳои доктор Умар Азизов ҳамхоҳбагии ман 10 дақиқа 15 дақиқа баъзе вақта 20 дақиқа мешавад. он бениҳоят бародар доктор Умар Азизов миннатдорум. раҳмати калон гуфтанем барои кор шумо. салому алейкум. баъди вебинари шумо ака дар мо хеле навигариҳо, хеле пешравиҳо шид. мехоҳем ҳаминтари вебинарҳо бисёртар шавад. миннатдории худро мерасонем. дуюм секрете ки мехоҳам барои шумо расонам дӯстони азиз, ин оиди дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ кардан аст. алоқаи ҷинсӣ дӯстони азиз дуюм маротиба мешавад хубу беҳтар карда, вале на дар ҳама. хуб, организми ҳама шахсон, ҳама мардон як хел нест дӯстони азиз. як калима аст бо номи темперамент. баъзеҳо темпераменташон ҳамин хел аст ки онҳо метавонанд ки 2 маротиба 3 маротиба алоқаи ҷинсӣ кунанд, вале шахсоне ҳастанд ки 5-6 сол шуд аллакай оиладор ҳастанд, вале темпераменташон ҳамин хел аст ки онҳо як бор алоқаи ҷинсӣ мекунанду бо ҳамин дигар хоҳишашон пайдо намешавад. дар ин гуна шахсон мутаассифона кӯмак кардан қиинтару яъне бениҳоят мушкил аст. вале шахсоне ки мегӯянд ки аввал хуб будам 2-3 маротиба алоқаи ҷинсӣ кардан метавонистам, ҳоло бошад 1 маротиба мекунам, дуюм намешавад, ё дуюмаш заиф аст, ё дар вақти алоқа заиф мешавад, пас шумо дӯстони азиз метавонед онро беҳтару хубтар кунед. ногуфта намонад ки дар вебинар пагоҳи дигар мо дар ҳамин мавзӯъ низ суҳбат мекунем дӯстони азиз, дар бораи дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ кардан. барои ҳамин агар шумо ҳамин мушкилиро дошта бошед, агар имконияти ба назди ман омадан дошта бошед, марҳамат биёед, надошта бошед, ҳатман дар вебинар иштирок кунед ва онро беҳтару хубтар кунед. секрети сеюм, чӣ қадаре ки шумо зур набошед, пурқувватам набошед дӯстони азиз, хоҳед нахоҳед як рӯзе шумо низ ба қавле падвадид мешавед. яъне ё ин ки тез тамом мекунед, ё ин ки мардонагиятон сахт намешавад, ё ин ки дар вақти алоқа заиф мешавад. ин ягон ҷои тарсу хавотирӣ надорад дӯстони азиз. баъзеҳо як бор ҳамин мушкилиро дар худ мебинанд, тез хавотир мешаванд ва зуд ба назди уролог, андролог мераванд. не дӯстони азиз, муддати 2-3 ҳафта барои шумо маслиҳат медиҳам ки як бор бинед, аҳамият диҳед. шояд ҳамон рӯз шумо ба қавле асабатон хуб набуд, ягон мушкилии дигар буд. ин ҳолат яъне метавонад ки ягон ҳолати нормалӣ бошад, ягон мушкилӣ набошад. пас аз 2-3 ҳафта агар дидед ки ҳамин мушкилӣ дар шумо доимо такрор шуда истодааст, яъне шумо тез тамом мекунед, мардонагӣ заиф аст, пас бояд ба назди уролог, андролог равед. секрети чорум, ҳаҷми мардонагии шумо дар алоқаи ҷинсӣ на он қадар роли муҳимро бозӣ мекунад. вале дӯстони азиз, бисёриҳо пас аз тамошои порно гумон мекунанд ки бояд ҳаҷми мардонагӣ бояд ҳамон қадар бошад, вале не дӯстони азиз, онҳо ба қавли актёр ҳастанд, ҳамин гуна онҳо
یعنی انتخاب میشن. خب بسیاری 99% شخصانی که برای کلانکوری مردانگی به نزد من میآیند برای جراحی میگن که دکتر مردانگی رو میخوایم برای جراحی شما کلان کنید، ولی من میبینم یگان مشکلی ندارن. مشکلی اونو در اینجا است دوستان عزیز. بله راههای دراز کردن مردانگی، قفز کردن مردانگی وجود دارد، بعضی اونها رو ما جراحی میکنیم، ولی در 99% حالت ها این گونه بیماران دوستان عزیز راضی نمیشوند، هرچند اگر دراز هم کنی، هرچند اگر به قول قفز هم کنی، به خاطر که اونها مشکلشون در پایان نیست، مشکلی اونها در اینجا است. برای این دوستان عزیز بعضی ها آمدگی هستند نزد من که میگویند که دکتر من فلان دارو رو خوردم، فلان دارو رو رکلام کردن، خریدم از برادران تاجیک، مالیدم، استعمال کردم ولی کمک نکرد و شما جراحی کنید. نه دوستان عزیز، یگان راههای این گونه غیر از جراحی دیگر راهها وجود ندارد. فقط اکستندرها پس از جراحی میتوانند کمک کنند و بعضی تحقیقات ها است که میتواند اکستندرها کمی یگان سانتی متر میتواند کمی دراز کنند از حسابی قابلیت یازندگی خود مردم. ولی برای شما دوستان عزیز من توصیه نمیدم این راهها رو. تنها اگر که مثلا 25 سانتی متر هم باشد ولی شما تست هم کنید خوب سخت نشود، این نه اونقدر خوب است. بگذار 9 سانتی متر باشد ولی خوب کار کند، یعنی شما اون رو درست استفاده برده توانید. بسیاری بعد در این موضوع فکر نکنید دوستان عزیز که شما یک بار یعنی کامپلکس پیدا میکنید و این مشکلی شما رو یک بار با ارکتیل دیسفونکسیا و سینژنی لیبیدو یعنی خواهش علاقه جنسی شما پستر میشد و همین چیزا آورده میرسوند. سکرتی پنجمی که میخوام برای شما رسونم دوستان عزیز، پیش از اویله دارشوی با یگان نفر خود را نسنجید. من روز نیست بیمار نداشته باشم که میگه که دکتر من فلان ماه توی کارنی هستم، میخوام که اویله داشتم ولی در من یک ترس است که گویا اویله دار میشم، یکی نمیتونم، یکی یگان به قول پدودید میشم. خب دوستان از بعدا پس از سوال کردن ما معلوم میکنیم که اونو پیش با یگان نفر خود را علاقه سنجیدگی هستند و به قول یک بار پدودید شدگی هستند و این چیز در مغز سری اونها علاقه ثبت شدگی است و اونها فکر میکنن که دیگه وقتی اویله دار میشن همین مشکلی در اونها یعنی باز پیدا میشد. این رو سیندروم тревожного ожидания сексуальной неудачи میگن با زبان روسی، یعنی ببار علاقه جنسی نکرده علاقه خود رو به قول همین خیلی میکند که بسیاری ها سماونوشنی میگن، همین گونه کلمه هم میتونیم استفاده بریم. خود رو یعنی مردانگیشون میگن که حالا ضعیف میشود، حالا زنگیرم نمیشود، حالا اوله دور میشم، یکی ضعیف میشود یا که تست میکنم. بله دوستان از پس از این البته همین چیز در شما دیده میشود و توبت کردن این بیماران مشکل است دوستان از علاقه با خاطر که اونو در سیستم عصبی اونو تاثیر سخت رسوندگی هستند. برای دوستان عزیز پیش از اویله دوری برای شما توصیه میدم که با یگان نفر خود را نسنجید، این به نهایت مهم است. خب سکرت ششمی که میخوام واسه شما رسونم، میتوانید شما خودتون دکتر نرفته معاین کنید که مردانگی شما از حساب یعنی عصب ضعیف شدگی است یا اینکه نه. برای این چیز دوستان عزیز شما اهمیت دید جوانان مخصوصا اگر مردانگی شما مثلا سر میخزد یعنی دومی روز میخزد سخت است ولی هنگام علاقه شما رو به قول پدودی میکند، بله دوستان عزیز این مشکلی عصب است و دیگر اصولی که در دیگر کلینیک ها بعضی کلینیک ها توصیه میدن این بروی معاین کردن بروی خودریزایی است، یعنی یک مرتبه خودریزایی میکند، یعنی معاین میکند در هنگام خودریزایی اگر خوب باشد ولی در وقتی علاقه سوس باشد پس معاین میشود که مشکلی در سیستم روانی است، یعنی یک مشکلی با سیستم عصب است، استرس، دپرسیا و غیره. سکرت هفتم چخلی که برای زنان دکتری زنانه وجود دارد، برای مردان نیز دوستان عزیز دکتری مردانه وجود دارد و برای زنان اون رو گینکولوگ میگن، برای مردان اون رو اندرولوگ میگن و یکی از اختصاصهای خود من همین است. خب دوستان عزیز ایندرولوگ بیماری های مثل بین اصلی ضعیفی مردانگی، تست هم کنی مشکلی با گرمون های در مردان و این چونین کریپتارخیزم و ریکتسله و اینها رو توابت و اینکه جراحی میکنند. سکرت هشتم تمام دکترانی که شما رو برای ضعیفی مردان توابت میکنند برای شما موقتا توبت میکنن، یعنی شما رو وقتی توبت میکنن شما موقتا میتونید خوب شوید. اگر مشکلی که برای شما دکتر میفهمند آنها رو برطرف نکنید دوستان عزیز برای شما کمک نمیکند. مثلا من بیمارات دارم میگم که شما مردانگیتون از روی فربیتون مثلا ضعیف شدگی است یا که از روی عصبتون همین مشکلی رو باید شما برطرف کنید، ولی تا مشکلی برطرف شدن من این دارو رو خورید میگه که دکتر من خوردم دوامی توبت زور بودم باز همین مشکلی شد، میبیاد آمادگیش به مثلا 90 کیلوگرم بود الان 120 کیلوگرم شده است، با جای خراب شدن برعکس فربه شده است. میگم که تو باید مثلا 7.5 ساعت خواب کنی بعد مردانگی تو خوب میشد، مایلش میگن میاد میگم چند ساعت خواب میگه 5 ساعت 5.5 ساعت 4 ساعت همین گونه. البته دوستان عزیز تمام جهان حتی آمریکا هم روید برای شما توبت
муваққатан кӯмак мекунад агар шумо мушкилиро бартараф накунед. ягон мушкилӣ бо қанд дошта бошед, бояд қандро пас кунед. агар мушкилӣ бо ғадуди простата дошта бошед, онро бояд бартараф кунед. агар бартараф накунед, тамоми тавобатҳо барои шумо муваққатан кӯмак мекунад. нуҳум секрет дӯстони азиз он аст ки ягон роҳи исботшудаи фарзанди писар ё ки духтар таваллуд шудан вуҷуд надорад. бениҳоят зиёд беморон назди ман меоянд, ҳатто маблағ месупоранд, барои консултатсия назди ман медоранд, мегӯянд ки доктор мо мехоҳем ки масалан 4 духтар дорам, мехоҳам писар шавад. бениҳоят зиёд бо календарҳо назди ман меоянд, бо ягон рӯзҳо, фалон рӯз бояд алоқаи ҷинсӣ кунӣ, фалон шаби моҳтобшаб, дар фалон ҳолат, вале барои шумо кӯмак намекунад дӯстони азиз. ягона роҳи исботшудаи ба дунё овардани писар ё ин ки духтар дӯстони азиз, ин роҳи як усули дар соҳаи эко аст ки яъне кӯмаккунандаи бордоршавӣ, усулҳои кӯмаккунандаи бордоршавӣ, яъне борои эко, вале ҳамонам предимплантатсионная генетическая диагностика ном дорад. яъне пеш аз оне ки ҳамон эмбрионро ба батни зан мегузоранд, аввал муайян мекунанд ҷинси онро ва метавонанд ба зан гузоранд. вале дар бисёр давлатҳо ин чиз иҷозат нест. танҳо агар ки ягон медицинское показание бошад, метавонанд барои бемор ҳамин чизро тавсия диҳанд. вале дигар усулҳо дӯстони азиз, баъзе усулҳои дигар ҳам ҳаст дӯстони азиз, инам ба усули ҳамин кӯмаккунандаи ҳамин мисли эко ҳамин чизро дахл дорад, вале барои шумо тавсия намедиҳам дӯстони азиз. ва мутаассифона ягон роҳҳо вуҷуд надорад. мутаассифона не хушбахтона ба фикри ман, ба хотире ки агар ин гуна мешуд, баланси марду зан дар дунё бениҳоят вайрон мешуд, яъне ҳамон тавозун. гирифтор шудан ба простатии дӯстони азиз бисёртар аз рӯи надоштани оила сар мезанад. яъне беҳамсар вақте шумо муддати тӯлонӣ дар дигар давлат мегардед, масалан дар Русия, аз хунукӣ шумо камтар ба простатит гирифтор мешавед назар ба оне ки беоила мегардед. яъне беоила гаштан зарараш зиёдтар аст назар ба дар хунукӣ кор кардан. барои ҳамин дӯстони азиз барои шумо тавсия медиҳам ки ҳар нафаре ки имконият дорад ҳамин гуна бояд бисёртар бо ҳамсари худ бошад. агар шумо масалан бо ҳамсари худ бошед, ин мушкилиҳо дар шумо дида намешавад. секрети 11 ширинии зиёд сабаби пасшавии тестостерон мешавад ва ин қобилияти мардонагиро заиф мекунад ва инчунин хоҳишро барои алоқаи ҷинсӣ заиф мекунад. ҳар чизе ки ширин аст, нӯшокиҳои газноки ширин, торт, ҳар чизе ки набошад дӯстони азиз, мардонагии шуморо заиф мекунад агар онро шумо зиёд истеъмол кунед. каме яъне ба миқдори кам истеъмол кардани он ягон боке надорад, вале агар зиёд истеъмол кунед, ҳамин гуна мушкилиҳо дар шумо сар мезанад. секрети 12 дӯстони азиз, машқи зиёд, кори вазнини зиёд дӯстони азиз сабаби заифии мардонагӣ мешавад. ба хотире ки ҳангоми кори вазнин, ҳангоми машқи зиёд шумо ҳамон тестостероне ки дар бадани шумо яъне ҳосил мешавад, онро истифода мекунед ва мардонагиятон заиф мешавад. ман бениҳоят зиёд варзишгарони машҳуреро дорам ки назди ман меоянд ва мо вақте суҳбат мекунем ва ман ҳамавақт мегӯям ки бародар, агар шумо машқ мекунед, агар шумо корҳои вазнин мекунед, яъне машқи вазнин мекунед ва шумо мебинед ки аллакай саҳар мардонагӣ заиф аст, дигар намехезад, шумо бояд аз ин пас машқро камтар кунед. яъне ҳамон вазнбардориро камтар кунед, ҳамон машқе ки шумо бениҳоят вазнин мекардед камтар кунед, то вақте ки мардонагии шумо яъне саҳар яъне сахтшавияш пайдо шавад. агар пайдо шуд, бояд бо ҳамин ритм рафтан гиред. хуб, секрети 13 дӯстони азиз, мардонагӣ дар давоми ҳаёт метавонад ки майда шавад, хурд шавад. ман дорам бемороне ки назди ман меояд, мегӯяд ки доктор Умар, шояд хандоварам бошад, ҳамин хел мегӯяд ба ман ки мардонагиам пеш масалан ин қадар буд, ҳоло аллакай ҳис мекунам ки 2-3 сантиметр кӯтоҳ шудагиаст. баъдан муайян мекунем дӯстони азиз ки дар ҳақиқат ҳамин хел ҳам ҳаст. сабаби дар ягон заифии мардонагӣ аст, ё ин ки яъне ки эректильная дисфунксия, ё ин ки тестостеронаш кам аст, ё ин ки бемории пейронӣ дорад, ё ягон мушкилӣ бо рагҳои хунгарди худи мардонагӣ. вале ҳамин гуна ҳаст дӯстони азиз. шояд баъзеҳои шумо дар худатон ҳамин чизро аллакай муайян кардагӣ бошед. аввал ҳаҷмаш калонтар буд ва ҳоло бошад хурд аст. ва дар 90% ҳолатҳо ба ин гуна беморон дӯстони азиз кӯмак карда мешавад, вале вақти зиёдро талаб мекунад. хуб, секрети охирон дӯстони азиз, 14 секрет, мехоҳам ба сами шумо як нуқтаи бениҳоят муҳимро расонам ки агар хоҳед ки мардонагии шумо доимо хуб бошад, 5 коре аст ки шумо бояд анҷом диҳед. якум, бояд шумо сари вақт хоб кунед ва миқдори лозима 7-7.5 соат. бехобӣ сабаби заифии мардонагӣ мешавад. дуюм, бояд шумо хӯроки хуб дошта бошед, яъне сари вақт истеъмол кунед ва хӯрокҳои пурғизо ва ҳаргуна истеъмол кунед. сеюм, дӯстони азиз, бояд шумо асаби худро эҳтиёт кунед,
ин асаб роли муҳимтаринро барои мардонагӣ бозӣ мекунад. Ман дар навори пешина фаҳмода будам, ҳар нафаре ки тамошо накарда бошад марҳамат дароед навори пешина тамошо кунед, чӣ гуна ба мардонагӣ зарар месонад. Дӯстони азиз, ман фаҳмодагӣ ҳастам. Чорум, дӯстони азиз, ин алоқаи доимо аст. Чӣ хеле ки фаҳмодам, шумо агар ки доимо алоқаи ҷинсӣ надошта бошед, мардонагии шумо оҳиста оҳиста заиф мешавад, чунки шумо метавонед ба застоини простатит гирифтор шавед. Яъне вақте ки ҳамон обе ки дар дохили простата ҳаст намебарояд доимо, застой мешавад ва гардиши хун дар қисми поён яъне кам мешавад ва ин оқибат ба застоини простатит оварда мерасонад ва инчунин ба синдром хронической тазовой боли. Панҷум, дӯстони азиз, инам бениҳоят муҳим аст, доимо бояд шумо ба варзиш машғул шавед. Агар коратон нишаста аст, такси ҳастед, яъне ронанда ҳастед, шумо бояд ҳатман, дӯстони азиз, ақаллан дар як ҳафта 2-3 маротиба бояд ки машқ кунед. Ин бениҳоят муҳим аст, дӯстони азиз. Ино бисёриҳо аҳамият намедиҳанд ва барои ҳамин агар ҳамин 5 чизро шумо риоя кунед, дӯстони азиз, шумо метавонед дигар назди духтури уролог, андролог наравед, дӯстони азиз. Барои шумо боз, дӯстони азиз, 10 секрети дигарро ман дар телеграм мегузорам. Навор бениҳоят дар рӯзи баъд шуд. 10 секрети дигарро, дӯстони азиз, ман дар телеграм канали худ мегузорам. Телеграми манро дар зери ҳамин навор меёбед. Дароед ва хонед. 10 секрети хуби дигар аст. Агар онҳоам шумо яъне маълумот дошта бошед, бениҳоят хуб мешавад. Хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. Умедворам ки навор барои шумо писанд омад. Ҳатман онро лайк гузоред, ба ёру дӯстони худ равон кунеду фикру ақидаҳои худро дар зери ҳамин навор нависед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.